Салом алейкум. Мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Ҳамин видеооглашение ма барои одамое ки исоқ фаю просмотрта нигоҳ ка, одамота нигоҳ ка, ту зидди кӣ гап задеси? Ту намедонӣ во кӣ ҳастанд? Якумаш. Ман вақте ки биромада гап задесам, это мой гражданский долг. Ва дуюмаш, ту зидди киё? Ман зидди мусро гап задесам. Зидди проститутко, зидди ҳаромзодо. Назартиё аз сатҳи ки аст? Бо мегӯм. Нурӣ группаи 24 аз сатҳи ки аст? Аз сатҳи қувватфи туппой. Василимаш, бародарои азиз, касе бошен набошен, шумо барои мара бародар ҳастем, мо бародар ҳастем, мо як хун ҳастем. Мо тоҷик ҳастем. Одамое ки биромада ҳозир зидди нооромии миллати мо гап задесен, ӯ беақлиш, бесаводишонай. Ҳозир сари вақт аст. Ай пишти зиндагӣ ча. Шумо бахшида намешен. Ҷавоно, ман дидестам шуморо, тамошо кардам тикток, дигар сайтҳои интернетӣ. Аввал шумо хондану навиштана, тарзи гап задана ёд бигирен. Пацано, именно назартиёро гуфтесам. Ай шарма намедонед шумо? Бо мегӯм. Группаи 24 аз статкаи назартиё шумо проституткаи ҳастен ки ман шуморо истифодаатон мебарам. Не только ёра, и спонсоротона. И касе шуморо дастгирӣ мекуна. Касе шуморо дастгирӣ мекуна. Касе аз шумо довольни аст. Касе шуморо занг мезана, дастгиритон мекуна. Проститутка ҳастен. Мо ахе шербачаҳои тоҷик мебурем, истифодаатон мебарем. Хай шумо дар ин динё барои ҳамоем. ғусл ҳастен шумо. мефаҳмед? Охе як чурбани иқбол биромадагӣ син сатана ва як хутиб таваллуд шудагӣ аст. Далбоё чун чӣ гап зесай? А ислом гап мезана, садқаи исломаш кунам. Ро телешон бутем ар бошӣ, ба ман медонам чӣ корат кунам. Ёки ранги группаи астаткаи мусор, як қувватфи як мусори ҳаром одам буд. Худо лаънатш кунад, чурбана. Бачаҳо занг мезананд, эфирро шонда. Баъда эфир зангшон мезанем, угрожаатшон мекардем. Насиб боша мо рӯзи ҷумъа эфир даем. Дига нанависен комментарий. Ман даже намедонам видеои ман чанд қа просмотр дорад, чанд қа мо одам дорам. Ман аҳамият намедиҳам. Мефаҳмед? Ман ай одамои шалавои нестам ки барои 2 просмотр, 2 лайк кор кунам. Ман ба калам кор мекунам. Мехоҳам пули ҳалол кор кунам. Хорошо? Ман ҳеҷ вақт хаб намекунам. Ҳеҷ вақт. Ман бояд шуморо на колене бимонам. Бояд. Зинда бошед. То рӯзи ҷумъа мо эфир даем.